ассалому алайкум дӯстон ва подписчикони азиз, рӯзи ҳаматон ба хайр бошад. Умедвор ҳастам ки ҳамаи шумо хубу тансиҳат ҳастед. Тамошобинони азиз, имрӯз баҳри шумо як хабари муҳим дорам. Бо диққат гӯш кунед. Аллакай бисёриятон фаҳмидагӣ ҳастед. Дар комментария савол бисёр буд. Барои ҳамин хостам ки як видеои кӯтоҳ карда ба шумо фаҳмонам. 8 апрели соли 2022 шартномаи корӣ байни Кореяи Ҷанубӣ ва Тоҷикистонро вазири меҳнат ва шуғли аҳолӣ бо раиси шаҳри Сонгҷу ба имзо расониданд. Бале ин дуруст аст, шумо хато нафаҳмидед. Вале барои чӣ гуна корҳо? Асосан барои корҳои мавсимӣ, яъне корҳои кишоварзиву кор дар саҳро бигем, намхе барои нами корҳо ба имзо расониданд. Хеле ки ози мардуми худмон ба Англия бисёр сафар кардастанд барои ҳамин кор. Анамхел шартнома ба имзо расид. Ва вақте ки шумо ин визаро гирифтен, метавонед фақат дар шаҳри Сонгҷу кор кунед. Хулас, ҳамин намуд шартнома ба имзо расонида шуд, лекин ин танҳо байни вазири меҳнат ва шуғли аҳоливу раиси шаҳри Сонгҷу ба имзо расонида шудааст. Ҳоло бояд ин шартнома ба парлумони Корея равад, баъд онҳо дида маслиҳат мекунанду баъд гӯем давлат қабул мекунад. Ҳоло ин пурра аниқ кардагиш нест. Барои ҳамин хато нафаҳмед, саросимаам намешавем, фақат ки интизор мешавем то ки парлумон чӣ хулоса мебарорад. Умуман гӯем давлат ҳамин чизро қабул мекунад ё ки не. Камтар интизор мешавем ва вақте ки парлумон қабул кард, давлат қабул кард, ба пуррагӣ ҳамин чиз буромад, баъд аниқ мешавад ки ай кай шумо омадан метавонед, чанд мисол истодан метавонед, чанд моҳ, чанд сол бигем истодан метавонед. Баъд ваёш аниқ мешавад. Ҳозирашта фақат ба имзо расонидагӣ ҳастанд байни раисо ва давлат қабул кардагӣ нест ҳозир. Мумкин баъзиётон хато фаҳмидагӣ бошен. Барои ҳамин саросима намешавем, фақат камтар дигар интизор мешавем то ки ҳамин қабул шавад. Баъд аниқ шавад ки мисол ба муҳлати чанд виза метиҳанд, шарту шароит чӣ хел аст, чӣ гуна корҳо ҳаст, ҳамаш баъд аниқ мешавад. Подписчикони азиз, имрӯзи хабари мо ҳамин буд. Албатта мо ҳам тарафдори инем ки шартномаи Кореяи Ҷанубӣ бо Тоҷикистон тезтарак баста шавад, то ки рафту омад ба мо тоҷикон осон гардад. Худо хоҳад, иншоаллоҳ дуо мекунем ки давлат низ ин чиза қабул кунад. Ва боз ман нигоҳ карда меистам, ягон хабари муҳим шуд ҳатман ки ба шумо мерасонам. Канала хабар гирифта истен, видеомона нигоҳ карда истен ва бо галочка подписатсия кардана фаромӯш накунед, то ки мо видеои нав кунем, шумоам хабардор шавед. Ва ягон саволтон бошад, метавонед комментарияда нависед, ман ҷавоб мегардонам. Боқӣ саломату сарбаланд дар паноҳи Худо бошед ва видеои нави моро интизор бошед.